муҳтарам дӯстдорони футбол, Криштиану Роналду яке аз беҳтарин бозингарон дар таърихи футбол мебошад. Аммо дар бораи Криро дар Барселона чӣ фикр доранд ки дар он ҷо яке аз бозингари беҳтарини дигар Лионел Месси қарор дорад? Канали Sports TG имрӯз барои шумо фикру ақидаҳои бозингарон ва собиқ бозингарони дастаи Каталониро дар бораи Роналду ҷамъ кардааст. Дар ягон ҷо баъз уршинед мо бошад сар мекунем. Дӯстон, чӣ қадр ки медонед бисёри футболҳои аврупоӣ баргаштанд, аммо аз топ 5 лигаҳо танҳо Бундеслига бозӣ дорад ва ширкати 1xBet барои ин рӯйдод ба шумо бонусо тайёр кардааст. Ба ссилка комментария буда даромада бо промокоди TouchFood соҳиби 6500 рубл шавед. Имконияти хуби пулкоркуниро аз даст надиҳед. Акнун мегузарем ба интервюҳо. Ба нуқтаи назари ман беҳтарин бозингари ҷаҳон Лео Месси мебошад. Роналду футболбози олӣ аст ки бисёр гол мезанад, вай ганҷина мебошад. Агар ман чизи дигар гӯям, то ин дурӯғ хоҳад буд. Аммо ман меҳисобам ки дар майдон одамон барои тамошои бозии Месси бартарӣ медиҳанд ва муҳим нест ки онҳо кадом дастаро дастгирӣ мекунанд. Роналду яке аз бозингарони беҳтарин дар таърих мебошад, аммо Месси аз ӯ дида беҳтар аст. Рақобати онҳо байни ҳамдигар хело шадид аст ва фикр мекунам ки ин чиз ба онҳо ёрдам дод ки боз беҳтар шаванд. Роналду худро бозингари беҳтарин дар таърих ном бурд? Ман дар ин бора ҳеҷ чиз гуфтанӣ надорам. Ман намедонам оё ӯ ин суханҳоро гуфтааст ё ин ки не. Вай озод аст ва ҳар чизе ки мехоҳад баён мекунад. Бо 5 туби тиллоӣ, бале, Роналду яке аз беҳтаринҳост. Мо ҳама бартарӣ дорем. Аз ҷониби ман ҳамаи чиз равшан аст. Беҳтарин Лионел Месси мебошад. Лекин агар ту ғолиби туби тиллоӣ шудӣ, то ин маънои онро дорад ки ту арзандаи ин ҳастӣ. Соли 2017 Усман Дембеле аз Боруссия Дортмунд ба Барселона гузашт ва маҷбур шуд ки суханҳои худро аз Твиттер ба ҷониби Роналду нест кунад. Аммо интернет ҳамаи чизро ба ёд дорад. Барои ҳамин навиштаҷоти Дембелеро аз навсозӣ кардан мушкилие набуд. Криро берун аз рақобат. Ҳурмати ман ба ту, Роналду. Криштиану Роналду, ту космос. Криро бозингари бузург аст ва ӯ хело голи зиёд задааст. Дар бораи Месси бошад, то бо ӯ бозӣ кардан дар як даста як ҳаловат мебошад. Бораи он ки шумо дар даста бозингари беҳтарини ҷаҳонро доред. Ҳамаи дӯстдорони футбол метавонанд бо осонӣ бигӯянд ки Месси беҳтарин аст. Дар футбол ду намуди суръат вуҷуд дорад. Маълумоти ҷисмонӣ ки дар он Роналду ва Месси баробаранд ва суръати ҳамкорӣ бо ҳамдастагони худ ки дар ин ҷуз Месси аз Роналду дида беҳтар аст. Ман фикр намекунам ки Роналду дар бозии мувофиқ хуб аст, вай нақшасоз нест. Аммо дар ҳеҷ сурат ман дар бораи иктишоф суҳбат накардам ва ман нагуфтам ки Роналду оқил нест. Голи Роналду ба дарвозаи Ювентус беҳтарин буд. Ҳатто мушкил аст дар бораи ин гол калимаҳои дурустро ёбам, то ин ки онро тавсиф кунам. Криштиану дар як эра бо беҳтарин бозингари дунё бозӣ кардан хушбахт набуд. Бо эҳтироми зиёд ба бозингари португалӣ, ба чашмони ман Месси беназир аст. Ӯ барои ман рақами 1 мебошад. Роналду метавонад аз дурии 30-35 метр бо осонӣ гол занад ва ҳимоятгарон бо ин чиз ягон кор карда наметавонанд. Ман аз ин ба ҳайрат меоям ки баъзеҳо то ҳол эътироф намекунанд ки Криштиану яке аз бозингарони беҳтарин дар таърихи футбол мебошад. Ӯ феномен аст. Бояд ба бузургии Роналду қадр кунем. Агар ман ин корро накунам, то дурӯғгӯ мебароям. Аммо ҳар кас фикри худро дорад. Ман ҳеҷ касро беҳуда таъриф намекунам барои он ки сухан дар бораи ҳамкасбони ман меравад. Вале фикр дорам ки Месси беҳтарин бозингар дар таърихи футбол мебошад. Роналду ҳар сезон бисёр гол мезанад ва ҳар гуна дар майдон бо дастаи худ ёрӣ мерасонад. Ман аз он ҳайрон нестам ки дар ҳозира Реал Роналду намерасад. Вақте ки мо дар як лига бозӣ мекардем, то кӯшиш мекардем ки бо дастаҳои худ дар чемпионат ғолиб бароем. Беҳтарин вақтҳо буд. Криштиану бозингари бузург буд, ҳам барои Ла Лига ва махсусан барои Реал. Лекин ман ба ҳар чиз сода назар мекунам ва аз бозиҳои худ дар Ла Лига ҳаловат мебарам. Муҳим нест оё Роналду дар ин ҷо бозӣ мекунад ё ин ки не. Дӯстон, оё шумо метавонед Роналду ва Мессиро дар комментария шаҳр диҳед. Ба ман хело шавқовар аст дар ин бора фикри шуморо фаҳмидан. Ба ҳамин видеои имрӯза тамом. боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Аз ёд набарорен лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро ва ҳамчунин ба зангулача зер кунед ки аз видеои нави мо бехабар намонед. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.